модари ту мурдак пеш аз бадани омадани ту? Бале, бале, ҳамчунин ӯ ҳоло дар и ҷай. Биё, салом алейкум. Чӣ? Малыш Педро. Очаҷон нара. Ту фаҳм, и ҷанозаи умумӣ нест. И шоу таланте. Дар бораи суруде ки одаморо хирсанд мекунад, дар бораи хушбахтӣ, бале, ягон чизе ки одаморо хушбахт кунад. Ҳатто агар ки ту модарта аз даст дода бошиам, хушбахт бош. Рост ба мисли ман. Ман ҳатто ҳамаро аз даст додам. Ман ҳоло ҳам хушбахтам. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов ва ин рубрикаи абзорои шоу Талантай. Шумо як випусша тамошо карден аллакай ва ман гуфтам бинависен, агар ки интересни бошад дигароша. Марҳамат, имрӯз дуюмша тамошо мекунем. Дуюмшам интереснитар бо аз якумшдай. Ва чун ҳар вақта ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш дега метавонед шумо ба ёрдами ин ссилка дар бурди ҷанговар бозингаро пул кор кунед, яъне ки па суди шумо ҳам бурд кунед. Барои кора кардан якум комментария мегзарем. Ссилка ҳастай дар сайт регистратсия кардан, регистратсия мекунед. Вақте ки полни регистратсияро гузаштани шиден, дар вақти якум попалнени балансихтон шумо метавонед промокода истифода баред, то ки бонус ба даст биёред мувофиқи суми мондагитон. Мисол 1000 рубл баланста монди, 1000 рубл бонус, ёки 5000 монди, 5000 рубл дига бонус самехе то 6500 рубла. Ва ин бонусҳоро метавонед ба мисли пули реалӣ дар бозӣ монда бо дар асоси ӯ пул кор кунед. Маълумотои пурра дар якум комментария маҳкамай. Тамошо мекунед видеоро. Дигарош ҳамин ти малыш Педро? Бале. Ба фикр ми ту қадар малыш ҳам нестӣ. Яъне ки оста хата кушо, дар суханот озод бош. Ту чӣ кораи? Ман музика мекунам, мехонам. Чӣ қадар муддате ки ту сарояндаи? И таърихш дарозае. Хай гап зад бо мо, нақл ки саҳна айтай. Яъне ки истифода бар вақти хата. Чӣ қадар муддате ки ту аллакай сарукор дорӣ бо сурудхонӣ? Ма модари ман мурд пеш аз оне ки ман ба дунё омадам. Ҳамдардӣ мекунам. Бест. Ӯ мурдак ту гуфтӣ ки пеш аз ба дунё омадани ту мурдаге? Бале. Падари ман бо модарам хонадор шуд дарҳол баъди ба дунё омадани ман. Баъдан ӯ мурдак ва аз ҳамун вақте ки ман ба сурудхонӣ машғулам, пеш аз таваллуд шудан. Аҳа. Яъне ки ман тамоман ҳеч чизе нафаҳмидам. Бале бародаро, ман безе перевод накардаистам. Чизе ки шумо шунавидаистед ҳамихе мегаӣ. Ва сабабе ки ман ира абзор кардаистам, ин ҳамун таланта дар ҳамин чизе ки шумо дар перевод шунавидаистед, ман гуфтаистам, ҳамихе гуфтаистед паҳат. Ҳастай суруде ки мара модарам ёд додагия вақте ки ман 3 сола будам. Ту гуфтӣ ки ӯ мурдагия. Ман то охира нафаҳмидам. Модари ту мурдак пеш аз ба дунё омадани ту? Бале, бале, ҳамчунин ӯ ҳоло дар и ҷай. Биё, салом алейкум. Чӣ? Илтимос, ба модари ман қарсак занед. Хуб, раҳмат. Мадам, шумо беҳтарин фарзанд доред, ай ростӣ. Ва раҳмат ки ӯра барои мо ба саҳна оварден. Номи ту чист? Малыш Педро. Чӣ қадар муддате ки ӯ мехонад? Ӯ ҳатто дар шикам будан мехонд. Ман медонистам ягон вақт ки ӯ беҳтарин сароянда мешавад. Танҳо гирья накун. Раҳмат модарҷон. Просто ҳаминҷа ҷолибиш ҳамие ки ӯ гуфтае ки шумо мурдагиен пеш аз ба дунё омадани ӯ. Майли, хай иш ба хайре, саҳнаро озод кунен тое ки ӯ бихонад. Раҳмат модарҷон. Очаҷон нара. Очаҷон нара, бест. Ман наметавонам бе ту. Зиқ наша, ӯ як камтар муддат мерава. Зиқ наша. Раҳмат. Равен. Раҳмат модарҷон. Малыш Педро. Очаҷон нара. Малыш Педро, басай, бест. Ором шо. Гирья кардан дар кор нест. Хуб? Сарш кун. Очаи маи сурата очаи маи сурата ба ман нишон дода буд пеш аз маргаш.
ман мехостам ки бихон. модари ма дар бораи суруд ба ма гуфтагӣ буд вақте ки мемурд. маора дар ҳави дастҳо меқабидам. мо тамоман хурдакак будам. ма чӣ мефаҳмидам дар он вақт? музикара монем. модар, барои чӣ ту мурдӣ? мара танҳо мондӣ. вақте ки ман 10 сола будам. баъдан ман гиристам. гирья кардам. барои чӣ? Барои чӣ? Чо? Ман рафиқам аз даст додам вақте ки ман 11 сола будам. Барои чӣ? Барои чӣ? Барои чӣ? Барои чӣ ту мара мондӣ? Барои чӣ ту через раҳ гузаштӣ? Дар он ҷо светофор нест. Тура чӣ очат ёд надода буд? Барои чӣ? ҳатто мо хайрихиш накардем бо ҳамроҳи ту. раҳмат. Ман боз як рафиқи дигам аз даст додам. Басай, раҳмат. Раҳмат, Педро. Вақте ки ман 2 сола будам бо ман аз даст додам. Малиш Педро. Раҳмат. Ман намефаҳмам барои чӣ дар бораи касе ки ту дар сурудот мехонӣ ӯ мурдагиан. Барои чӣ ӯ ҳамашу мурдагиан? Ту фаҳм, и ҷанозаи умумӣ нест. И шоу таланте. Малиш Педро, гӯш кун. Ман туда мехоҳам як шанс дига бутам. Ягон суруди бихон ки бо марг алоқамандӣ надошта бошад. Дар бораи аз даст додани модаро, рафиқҳо набошад. Ягон чиз дигар бихон. Дар бораи ишқ, дар бораи суруде ки одаморо хирсанд мекунад, дар бораи хушбахтӣ, бале, ягон чизе ки одаморо хушбахт кунад. Дар он ҷо ҳама хелаи мусиқиш. Ҳеҷ гап не. Ҳамаш хубай. Малиш Педро. Ман хушбахтам. биёин ба чап, ба рост, ба чап, ба рост. Раҳмат. Ман хушбахтам. И суруд барои хушбахтия. Ҳатто агар рафиқи ту бумбира, ту хушбахт бош. ҳатто агар ки ту модарта аз даст дода бошиам, хушбахт бош. Рост ба мисли ман. Ман ҳатто ҳамаро аз даст додам. Ман ҳоло ҳам хушбахтам. ҳоло ҳама мурданд. Ту чӣ мушкилӣ дорӣ? Барои чӣ дар сурудот ҳама мемурад? И просто историяи ҳаёти май. Барои чӣ ту ҳамаро аз даст додӣ? Ту дар ҳамин қадар муддати кӯтоҳ тамоми наздикҳои ту мурданд. Ту чанд солаӣ? Ман 34 сола. 34? ва ту ту 34 солаи ва номи ту Малиш Педрои? Аниқтараш ту Отай Педрои. Чӣ хеле шидага? Просто ман ёш ба назар мерасам. Не. Просто одамо мара бештар ҳамин гапа мегӯянд, ки ман ёш ба назар мерасам. Бале, Педро, ман қадарша мегӯям ки раҳмат ки ба назди мо омадӣ. Просто лекин мо намехоҳем ки аз пушти ту шида дигарҳо гирья кунанд. Метавонӣ барои даву кунҷ гирья кунӣ. бале раҳмат ки ту назди мо омадӣ, лекин мутаассифона ма гуфтанем ки ту модарро ғамнок мекунӣ барои он хотире ки ту и шова нагузаштӣ. Шумо мефаҳме ки ман метавонам худма бикушам ва бумбурам. Педра гӯш киса. Иш уже аз ҳадди бад мегзарад. Биё ман ба тая чӣ мегӯям. Худкушӣ и роҳи ҳал нест. Худкушӣ просто куштори тамоми чиз и нормалӣ нест. Чӣ ман нақл накардам ба шумо ки ман як бор ғарқ шуда мурдум. Ту маро тамоман гӯш накардасӣ. Бо як бор дига ман таги экспресс намурдум. Ҳатто шумо медонед ки очай ман бо ман чӣ кор кард. Шумо фаромӯш накунед ки ӯ пеш аз таваллуди зани ман мурдагия. Педра, ту просто мара гӯш кун. Ту наметавонӣ ки хита бикушӣ. Ту хеле ҳақ надорӣ барои кора кардан. Ту хеле ҷавонӣ ва хеле пири барои кор. Просто бара бо ягон сурудои нав боомӯз, баъд дубора биё. Раҳмат. Илтимос зинда бош. Раҳмат. Ман медонам ки всё равно ман мемурам, лекин ман шуморо дӯст медорам. Раҳмат. Дигараш биё. Чӣ гуфтӣ? Не, ма гуфтесам ки раҳмат. Хоб, ман ҳамаро дӯст медорам.
ма гуфтанем ки раҳмат ба модарам ки чӣ коро барои ма кард. Худо раҳматш кунад. Нигоҳ накарда ки ӯ мурдагия ма ҳолу ҳамуро ба ёд меёрам. Раҳмат Педро. Бале вардоро и шоу талантай инем хеле далбаёб даиҷа ҳастай. Так что и ба фикрам дуюмша ё ки якум выпускай дар барномаи дар канали мо. Агар интересни бошатон далши бодора. Мақсад перевод мекунем, обзор мекунем, мебинед шумо. Фикр ҳақиқатон дар комментария бинависен. Инстаграми ма дар болои видеои шумо метонем бидурен, дар оҷа видеои нав мешава. Тамошо кунин. Ссылкаи Telegram, канали Telegram ки видеои даҳшатноки дариҷа бироварда натонам дар Telegram мепартон ва ссылкаи Instagram ҳамаами дар якум комментария закрепиштаги қад ссылкаи бозӣ метонем бидурен. Хеле ҳам комментария якум комментария бояй бисёр чизои муҳим дора. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.